дар ноҳияи вусеъ деҳоти ба номи мирзоалӣ вайсев деҳаи заркорункорҳои тозакорӣ дар заҳкаши канори маҳалла аввалҳои моҳи март шурӯъ гардид. ин тадбири ниҳоят муҳим барои сокинон бо пешниҳод ва дастгирии ҷамоати деҳот ва саҳмгузории кумитаи маҳалла ва шахсони саховандманд бо мақсади беҳтар намудани ҳолати мератибии заминҳои корами обӣ роҳандозӣ гардидааст. бо фарорасии фасли баҳор ва оғози корҳои деҳқонӣ ба ин иқдоми кумитаи маҳалла сокинони деҳа ба истифодаи самараноки заминҳои наздиҳавлигӣ шурӯъ карданд. деҳаи мо дар мисол обҳои зеризаминӣ ки зиёд буданд, дарахт кардан дар ин деҳа ҳеҷ имконияте набуд. неги баъде ки боварӣ дорем ки баъде ки ҳамин канала тоза кунанд чикан, дарахтҳо бо хела ободии қишлоқ, зебу зиннати қишлоқ, ҳам ризқи кӯдако, ҳам ободии ҳамин деҳа иншоалло ба авҷи аъло мерасад. аз ҳама ба ҳама мегӯм ки аввал ҳамин ҷои замина тоза кунанд. ҳозир агар ҳамин лари канала барад чишмавр об парда рафтеастад, ҳамун заки замин бромада рафтеастад. ина бирен хонаҳои ҳамсояро бинен, зак ба тай тилдара баромадааст. заки ҳамин замин. дар ин корҳои тозакорӣ ва барои барқарорсозии заҳкашу ҷӯйборҳои солҳо фаромӯш гашта 2 адад техникаҳои соҳавӣ ҷалб карда шуданд. ҳамин тавр ҳафтаи гузашта заҳкашу ҷӯйборҳои дохили маҳалла барқарор гардиданд. заҳкаше ки дар поёни замини хоҷагии деҳқонӣ дилшод мавҷуд буд, мо онро пурра тоза кардем ва барои тоза кардани ҷӯйборе ки ба якчанд хоҷагии деҳқонӣ об мерасонад, онро низ тоза карда истодаем. мо инчунин тасмим гирифта истодаем ки дар оянда низ ҳамин хел корҳои ободониро ба роҳ монда баъри тоза кардани деҳот, сарсабзу хуррам гардондани ҷумҳурии тоҷикистон ҳиссаи арзандаи худро каме ҳам бошад бирасонем. оид ин иқдоми кумитаи маҳалла мо қабл аз ин дар як гузориши телевизионӣ ёдовар шуда будем. ин гузориши мо идомаи он аст ки бо иттилои раиси кумитаи маҳалла ободкориҳо то ҷашни мубораки миллӣ идома меёбанд. аз рафти корҳои ободонӣ ва иқдомҳои созанда аз ҷониби соҳибкорон ва шахсони саховатманд дар гузоришҳои минбаъда иттилоъ хоҳем дод. гузориши хоҷа Назриев, Худойназар Зуҳуров аз ноҳияи Восеъ барои барномаи иттилоотии Навид.